ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, якумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Тангаи. 9 дар хонаи 7 сотиқ замин, ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона, оғилхона, кардонхона, хулоса дӯстони азиз, ҳамаи чиз дорад. аз дарвозаи Ромид 8 километр мебошад, лаби роҳи Калон. масоҳати замин 7 сотиқ плюс боз замини назди ҳавлигӣ 4 сотиқ мебошад. 4 оила свободно метавонад зиндагӣ кунад. ба хонаи сексия болои пул алиш мешавад, толко дар шаҳри Душанбе ё ин ки дар шаҳри Ваҳдат. мошин ҳам дар Федератсияи Россия бошад, иваз карда мешавад. илтимос, хадроҳи аниқ занг бизанед, ана бовар кунед, ҷои беҳтаринай. нарша дӯстони азиз 690 000 сомон мега. боз касоне ки агар аз номи канали мо Насим Теҷа салом расонад, иншоалло ки муомилаи хубам дорад. хулоса хонаҳо, ремонтҳои замонавӣ, 9 дар хонаҳои 4 оила свободна зиндагӣ карда метавонанд. 7 сотиқ замин. ана дидесен хай дӯстони азиз дар чӣ ҳолатай. марҳамат кунед, дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Тангаи. маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо замини фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар Московская област, город Сергей Посад. 6 сотиқ заминай. нарша дӯстони азиз 250 000 рубли русӣ мегаҳад. хулоса замини холия бадрони азиз дар дуруни қишлоқ ҳамсояи хуб дорад. марҳамат кардаме ки дар Федератсияи Россия мисол замин кофти созед дар ва Московская област, под Москва. нарша 250 000 рубли мегаҳад. боз касоне ки агар аз номи канали мо гап динад, муомилаи хуб ҳам дорад. дӯстони азиз, хай дидесен дар даруни қишлоқи оби свет ҳам мақсад ки дорад. нархиш 250 000 рубли русӣ, боз арзони хуб ҳам мешавад. телефоно барои тамос, номерҳои ватсапаш мондагиай. марҳамат кунед, занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари заминро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ. 3 дар хонаҳои 2 сотиқ заминаи кухни, ҳаммом дар даруни хона. 4 тарафи хона маҳкам, тарафи политехнику меган. нарша дӯстон 225 000 сомон мегаҳад. хона коробка ҳаст, як хона тайёр аст, ҳамагӣ проектиш қатӣ, мисол 3 хонага, кухни, ҳаммом дар дарунаш мебошад. обаш ҳаст, качака қатӣ, срошна, хадр аниқ занг бизанед. нархи хона 225 000 сомон ба курси имза 1 миллион 890 000 рубли русӣ мешавад. телефоно барои тамос, дӯстони азиз, 985 60 60 21. занг бизанед, маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, эълони навбатии мо хонаи фурӯшӣ ҳастай. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохта, яъне Қурғонтепа, ноҳияи Ваш, Киров 1. 4 дар хонаҳай дӯстони азиз, 6 сотиқ замин.
ремонтҳош мисол хубанд, чор тарафи хона бо тунука қади маҳкам кардагай. Ана хулоса заминам дорад барои кишт кардан. ремонтҳои замонавӣ. Нархи хона 250 000 сомон мегӯяд. Ба курси имзо бигирем 2 миллион 30 000 рубли русӣ мешавад. Марҳамат кунед дӯстони азиз, тамошо кунед. 4 дар хона 6 сотиқ замин бо ремонтҳои хуб ва замонавӣ. занг бизанед дар номерҳои 0176. маълумоти бештари хона аз худи соҳибашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунем лайкҳоро фаромӯш накунед ва подписия кунед. мисол вақте ки шумо подписия карда бошед, дар комментария бинависед ки аз куҷо ва аз кадом шаҳр ба шуморо хона ё замин дохӯяд. бинависед мо ба шумо иншоалло кофта ёфта баҳри шумо пешкаштон мегардем. ва дӯстони азиз, хонаи навбатии мо қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. хона срочни фурӯхтан дар кори арзонаш кардем. хона дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Саркишти бола қарор дорад. хона аз 100 квадрат иборат аст. боз бинои иловагӣ дуошона буда, якум ошонаш аз 60 мисол квадрат мебошад ва хона бо хишти пухта сохта шудааст. нашодаи ҳуҷҷатҳояш ҳамаш 100% дар шаҳри Душанбе оби свети доимӣ ҳастай. замин 5/7 сотиқ иборат мебошад. 5 дар хона 6 сотиқ замин. нақша дӯстони азиз 300 000 сомон мега ки ба курси имзо бигирем 2 миллион 524 000 рубли русӣ мешавад. марҳамат кунед дӯстони азиз, телефонро барои тамос дар экрани шумо занг мезанед, маълумоти бештари хона аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳо дошта бошед, мошин, хона, замин, квартира барои реклама кардан, марҳамат кунед дар WhatsApp равон ки мо дар видеои оянда иншоалло ки рекламаи хубаш мекунем. агар мехоҳед ки хонаҳои арзон дӯстони азиз харидорӣ кардан, ҳатман дар канал подписия кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед. раҳмати калом барои дастгиритон. дастгири шумо пешравии мост. ва дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Ваҳдат хона кофта ҳисоб бошед, марҳамат, хонаи арзон бо нархи дастрас. хонаи фурӯшии асаи дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Зафариё. 5 дар хонаҳа 4 сотиқ заминай. газхона, каҳдонхона, хулоса ошхона, оғил ҳамаи чӣ бародарон азиз дорад. ҳаммом, туалет, ана оби свети 24 соата ҳастай. нархи хонаро 270 000 сомон мегӯяд ки боз камтара ки дирам савдо дорад. телефони барои тамос 915 91 53 63. занг бизанед, маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, эълони навбатии мо хонаи фурӯшии арсаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ мебошад. поёни корвона қарор дорад. 4 дар хонаҳай 3 сотиқ замин. нархи хона дӯстони азиз 279 000 сомонӣ мегӯяд. касоне ки мисол бисёр дар комментар нависта буданд ки акай насинтеҷа илтимос ки мисол ба ҳамин шаҳри Душанбе бисёр банавоги аз шаҳр ки аз шаҳри Қоғонтепа шербачо дар комментария бинависед мисол аз куҷо дар котунай мо ҳаракат мекунем кофта ёфта баъдашон пешкаш мекунем. ҳатман подписия кунед, по-братски лайкҳоро бизанед. нархи хонаро 279 000 сомон мегӯяд ки телефоно барои тамос 904 46 44 30. занг бизанед, маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, эълони навбатии мо хонаи фурӯшии асай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, деҳаи Ҷангалак. 3 дар хонаи хулоса хона деэтажаи дӯстони азиз 6 сотиқ замин. 4 тарафи хона бо симблок бардоштагӣ маҳкамай. дар якум этажи дӯстон 3 дар хона ҳаммом, хулоса кӯхонӣ дорад. дар дуюм этажи бо метавонед 3 хона дига карда бардошта. нақша 420 000 сомон мегӯяд. телефоно барои тамос 711 22 22 01. ремонтҳои замонавӣ хулоса дидесен дӯстони азиз, дарони хона чӣ хел фасони хушрой. занг мезанед, маълумоти бештари хона аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунем лайкҳоро фаромӯш накунед. ва шумо агар ки чунин хонаҳо дошта бошед, мошин ё ин ки хона замин, дар WhatsApp равон ки мо дар видеои оянда иншоалло ки рекламаи хубаш мекунем. раҳмати калом барои дастгиритон. худованд меҳрубон нигаҳбонтон бошад.
дӯстони азиз, даҳум хонаи фурӯшии мо қарор дорад воқеъ дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Гулбоғ, яъне ки навбинош мегӯянд, тарафҳои манзилҳои нав, каничкаи Тангино 1, аз роҳи калон тақрибан 600-700 метр дурай. 3 дар хона, 5 сотиқ замин, об надора, ҳозирашта ба қарибӣ об ҳам мешавад. дар ҳавлии ҳавзи обгирӣ нав соз кардагӣ ҳастай, свет ҳам дорад, мактаб дар наздикии хона ҳастай. хона нав соз кардагӣ аст, 3 дар хона алоҳида, кухни алоҳида, бания дар дарунаш ҳастай. хонаи зал 5/3, хонаи спални 4/3, хонаи детский 4/3, хонаи кухни хулоса 3/3, бания 2/3, калидор 5/2. дӯстони азиз, марҳамат кунед, нархи хонара 100 000 сомон мегӯяд, боз муомилаи хуб ҳам дорад. занг бизанед, маълумоти бештари хонара аз худашон дастрас кунед. дар паноҳи аллоҳ бошед дӯстони азиз. дастгирии шумо пешаи мост. худованд меҳрубон нигаҳбонтон бошад.